ҳисоби беҷо бе мисол шароит набудан занам рафт, зани додармам хай рафт, хонавайрон шид. Мерем мегем, мегам мо оғилхонаи шумо дар зиндагӣ намекунем. Мо ба ин кӯдакҳомон куҷо мерем мега? Чӣ мега камбағалам? Мега бирем, мега хай бо шид. Дар ҳамин замин шид мо шуморо метем, дар ҳамин ҳам мешавад тақсим мекунам, моро наметанофте. Одамои сумдор мегиранд замин ҳамҷо, ҳам сума ки додан замин шумо метавонад. Мо ки сум надорем ака, номи моро ҳамин менависанд, бо сумешин хатш мезананд мераванд. Раис ҷамоат дар рафтем гап задем, гуфт ки ина ном та менависам. Фамилия нома нависонда ҳар сол ҳамхелӣ мекунад. Кайна соли 2006 ҳамхелӣ кардисаи охир. Агар ки медод, мисол моро ин қадар сол намедод. Ҳамия дафтарчаи кӯна дора менависаш, рӯи дигаш мекунад, мо ки биромем дига ора дарш метад, биҷош мекунад. Номи мо соф намебуроё. Ба номи мо гӯ омабуд ду марда гуфт ки моира ҳамхелӣ додагием рафтагия дига каса. Ба дари хона омабуд, хай мана гуфтумш ки ака биё ҳамин замини моро тан хелӣ кадай. Сини ма мега ки ма я сам сиби хазаин. Ира акай Маҳмуд гуфт, муовини ҳамин ҷамоат ҳай. Ма ҳамхелӣ омад ба хонара, ҳамхелӣ мега ки я сам сиби хазаин. Ҳукумати шаҳри Кӯлон пеши ай ид рӯзи 14 буд, очам рафта буд, хай муроҷиат кард ки ака ҳамхелӣ положение дарем. Биёя бора ин ҳоли мо бохабар ша, хай на келином биромад рафт ҳама. Хай ҷомон тангай. Ҳамин қадар мегем шон. Гуфт ки хай бирен ҳоли ман одам рӯӣ мекунам мебинатон. Дига наёмада ки бига ки хай мисол ҳамин ягон кас ба хонара наёмада ка. Мора ҷои кор натав, вазифа натавам ҳукумат. Ина моикада ма ина 5-6 сола ки кор мекунам ака. Хай намиҷа я сум ду сум ёрем зиндагимона мебарем. Ақаллан я замин мора биё ҷидо кунам бика. Ки мо сармона паноҳ кунем, дига мо ягон муроҷиат надорем. Дар як хона ина бо барф мегира, ина зимистон мешава, оча мерава хонаи ҳамсоя да хоб мекунад. Хай ҳама медонам қишлоқа ки охир. Ду ака дор ҳастем, хай хидмон меем кор мекунем, ба навбат меем охир ака. Чӣ хела ина ман меом ина 15 рӯз кор мекунам, мерам бо додарам мева 15 рӯз кор мекунам, бо ӯ мерава. Барои ҳисоби ҷон абудан охир ака. Ҳар мо бирем, очам дар берун хоб мекунад. Куҷо бирава дига? Ина навбатаки мерем.